расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнини UFC байни чемпиони пешинаи ним вазнин Иржи Прохаска бо рекорди 29-3 ва чемпиони пешинаи вазни миёна Алекс Перейра бо рекорди 82 дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 16 декабр дар турнири UFC 296 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ситораи UFC ва довталаб барои камарбанди вазни 61 кг UFC Шон Омели боварии калон дорад ки дар ҳама ҳолат чемпиони UFC шуда метавонад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. рости гап одамо чӣ мегӯянд барои ман умуман фарқ надорад. ҳеҷ чиз ба ман фишор намекунад. андердог будан ба ман писанд аст. ман барои ба ин муҳориба баромадан ягон гуна фишор ҳис накарда истодам. рақиби ман бузургтарин ҷангори вазни 61 кг аст. ӯ 9 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ мегӯяд ки ман сазовори муҳорибаи унвонӣ нестам. акнун шумо тасаввур кунед ки ӯ чӣ гуна менамояд. вақте ки ман ба октагон баромада ӯро ба нокаут равон мекунам, ӯ шарманда мешавад ва ман маҳз ана ҳамин корро мекунам. ман мебарам ва ӯро ба нокаут равон мекунам ва баъд ӯ ба вазни ним сабук мебарояд. ама бошам дар ин дивизион ҳамаи довталабонро шикаст додан мегирам. агар ки ӯ ба муҳориба баромада маро шикаст диҳад ва баъд ба вазни ним сабук барояд, пас ман охирон шахсе мешавам ки барои камарбанд ҷангидааст. яъне ман дар ҳама ҳолат чемпионам, ҳатто агар ки шикаст хӯрам. ба ман ин мавқеъ писанд аст. барои ман ин варианти беҳтарин аст, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Шон Омели аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ дар турнири UFC 292 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман ба ғалабаи Стерлинг боварӣ дорам, чунки фикр мекунам ки гӯштин ва идора кардани рақиб ба ӯ ғалаба меорад. инчунин ҳолате ҳаст ки ба ҷангварон назар карда аллакай тасаввур карда метавонӣ ки муҳориба чӣ гуна мегузарад. албатта ки Омели ӯро ба нокаут равон карда метавонад, чунки ӯ зарбазании хуб дорад. аммо ба ҳар ҳол ман ба ғалабаи Стерлинг боварӣ дорам. лекин барои Шон ин муҳорибаи хеле калон аст. ӯ медонад ки ғалаба дар чунин муҳориба ба ӯ маблағи хеле калон меорад, гуфтааст Волкановский. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро дар комментария нависен. чанд дақиқа пеш ташкилоти ACA расман хабар доданд ки варзигари тоҷик Фаридун Одилов баъди ғалабаи дурахшонаш дар турнири ACA 161 зидди Вагнер Прадо дар рейтинги вазни ним вазнини ACA аз ҷои 10 ба ҷои 7 баромад. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин беҳтарин хабаре ҳаст ки мо Фаридун даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов ба якдуфинали гран-при вазни ним вазнини ACA гузашт ва муҳорибаи навбатии худро зидди Михаил Махнаткин мегузаронад. ҳозирашда санаи муҳориба маълум нест, аммо умедвор мешавем ки ба наздикӣ маълум мешавад. аба Фаридун боша мо муваффақият орзумандем. тобови ҷангори вазни сабук UFC Дастин Порие ҳар чӣ зудтар баргаштан ва бо Ҷастин Гейҷи ҷангидан мехоҳад. ҳар чӣ зудтар бояд баргашт. ҳисоби мо бо Ҷастин 1-1 аст. акнун биёед сеюм муҳорибаро дар Орлеани нав гузаронем. якум муҳорибаро мо дар макони ӯ гузаронидем. бигзор ки сеюм муҳориба дар кӯчаи ман гузара, навиштааст Порие. дӯстон, фикр мекунем ки қариб ҳамаи мухлисони MMA сеюм муҳорибаи онҳоро дидан мехоҳанд. аммо боварӣ надорам ки худи Гейҷи айни замон ин чизро мехоҳад, чунки Гейҷи ҳозир яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.
дӯстон, хабари хуш барои шумо. Мо авиакассаи худро кушодаем, авиакассаи Паҳлавон. Акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи Паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.